Дуруд бинандагони арҷманд, таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳонро дар Ахбори Озодӣ манзури шумо месозем. Имрӯз чоршанбе 18 август. Ҳоло муруре мекунем ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз. Сафорати Афғонистон дар Тоҷикистон иддао дорад, тибқи қонуни асосии ин кишвар пас аз фирори Ашраф Ғанӣ Амрулло Солеҳ раҳбари Афғонистон аст. Боғи сарсабз зери бели экскаватор, моҷарои сокинони як маҳаллаи Хуҷанд бо ширкати хонасозӣ. Шири деҳа ба шаҳр, як лоиҳаи оҷонсии рушди Амрико шири чорвои сокинони вилояти Хатлонро аз талафёбӣ наҷот медиҳад. Таҷҳизотҳои замонави ҳастанд, ҳамақа инҷа нишон медиҳад жирность чанд фоиза, плотность чанд, белок, вода. Муҳаммад Зоҳири Акбар, сафири Афғонистон дар Тоҷикистон, имрӯз 18 август эълон кард, ки Амрулло Солеҳ, муовини аввали Ашраф Ғанӣ, ба таври қонунӣ раиси ҷумҳурии он кишвар аст. Худи Амрулло Солеҳ як рӯз пеш эълон карда буд, ки бар асоси қонуни асосӣ дар сурати набудани президент, фирор ё маргаш, ӯ иҷрокунанда ё сарпарасти курсии раиси ҷумҳурии Афғонистон мебошад. Алишер Зарифӣ аз шаҳри Душанбе гузориш медиҳад. Дар толори сафорати Афғонистон дар Душанбе ба ҷои акси Ашраф Ғанӣ ҳамчун раисҷумҳури Афғонистон акси Амрулло Солеҳ, муовини нахусти ӯ, гузошта шуд. Пас аз суқути Кобул аз сӯи гурӯҳи Толибон, ин нахустин нишасти сафири Афғонистон дар Душанбе аст. Ӯ дар ҳузури хабарнигорон мавқеи сафоратро дар робита ба изҳороти Амрулло Солеҳ, ки худро иҷрокунанда ё сарпарасти вазифаи президенти Афғонистон хонд, баён дошт. Тасмими Ҷумҳурии Исломии Афғонистон با فرار جناب دکتر اشرف غنی از کشور که این را ما یک خیانت ملی قلمداد میکنیم، بناهن این وظیفه و این سمت را که به دوش معاون اولشان مطابق به قانون اساسی افغانستان گذاشته شده، امیدوار هستم که کمر همت خود را ببندن و آمادگی صلح و ثبات را در افغانستان داشته باشند. Амрулло Солеҳ як рӯз пеш эълон карда буд, ки бар асоси қонуни асосӣ дар сурати набудани президент, фирор ё маргаш, ӯ иҷрокунанда ё сарпарасти курсии раисҷумҳурии Афғонистон мебошад. Вокуниши Толибон ба ин эъломия то ҳоло дастрас ё расонаӣ нашудааст. Ашраф Ғанӣ рӯзи 15 август, пеш аз он ки Толибон ба Кобул ворид шавад, Афғонистонро тарк кардааст ва маълум нест дар куҷост. Оқои сафир таъкид намуд, ки Ашраф Ғанӣ бо фирори худ дастовардҳои 20-солаи Афғонистонро зери по гузошт. Фарор кардӣ, болотар аз 169 миллион доллар мардуми бебасоату маснуми Афғонистонро бурдиву бо худ ки то ҳаёми баъдии зиндагита кат аз ӯ сипарӣ кунӣ. Ин дар ҳолест, ки худи Ашраф Ғанӣ пас аз фирораш дар Фейсбук навишт, бо интихоби сахте рӯбарӯ шуда буд ва агар дар кишвар меистод, бо толибони мусаллаҳ, ки қасди дохил шудан ба аргро доштанд, муқобил мешуд. Муҳоҷирони афғони муқими Тоҷикистон аз он ки дар кишварашон қудрат ба дасти толибон афтод, аз сарнавишти ҳамватанони худ бештар нигаронанд. ما دور قبل که طالبان در افغانستان آمده بودن، ما در افغانستان بودیم. او اوضاع و حالات ما خود ما به چشم خود دیدیم و حال کسایی که در افغانستان ماندن ما میفهمیم که اونا در چی وضعیت تیر میکنن. همگی در یک استرس هستن، همگی در یک تشویش هستن. حالت روانی همه خانم‌ها خراب است. Ин зан мегӯяд, ба ваъдаҳои Толибон дар мавриди худдорӣ аз нақзи ҳуқуқи сокинон, аз ҷумла занон, бовар надорад. Дар чанд рӯзи ахир масъалаи фирори паноҳҷиёни афғон дар Кобул ба як мавзӯи доғи расонаҳо табдил шудааст. Паноҳандагони афғон дар Душанбе мехоҳанд, ҳар чиз зудтар роҳи пайвандонашон барои омадан ба Тоҷикистон боз шавад. Мақомоти Тоҷикистон қаблан омодагии худро барои қабули паноҳҷиёни афғон изҳор дошта буданд. Тоҷикистону Афғонистон беш аз 1400 километр марз доранд. Рӯзи гузашта Толибон бо баргузории нахустин нишасти хабарӣ дар шаҳри Кобул талош карданд, ки худро нерӯи созанда вонамуд кунанд, ки барои рушду нумӯи Афғонистон сари қудрат омадааст. Вале сокинони зиёди Афғонистон аз омадани Толибон ваҳшат задаанд. Як хабарнигори Радиои Озодӣ дар бораи даҳшати рӯзи аввалини ҳукмронии Толибон қисса кард. Бо сабабҳои амниятӣ мо номи ӯро ошкор намекунем, вале тасвири Кобулро ҳамкорамон Мирзонабӣ Холиқзод аз забони ӯ пешкаши шумо мекунад. I don't know how long I'm going to be safe here because now they are going to search house to house in some places. Ман намедонам, то кай инҷо дар амон хоҳем буд, чунки ҳоло онҳо хона ба хона дар баъзе мавзеъҳо кофтукобро шурӯъ кардаанд. Толибон даста даста дар атроф чарх мезананд. Ман ду мототсиклро дидам, ки дар ҳар кадоме дунафарӣ силоҳдор нишаста буданд. Вақте тирандозӣ шурӯъ мешавад, мо ба таҳхона мефароем. Вақте вазъият ором шуд, боз ба ошёнаи аввал бармегардем. Медонед, дар назди чашмони як ҳамкорамон толибон як нафарро паронданд. Онҳо хона ба хона гашта покорӣ мекунанд. Ҳамкорони мо сахт тарсиданд, вазъи рӯҳияшон хеле табоҳ аст. Худоро шукр, ки ҳамкорони мо осебе надиданд. Тасаввур карда наметавонам, ки худро чӣ гуна ба фурудгоҳ мерасонам, дар ҳоле ки дар кӯчаҳо ҳама ҷо толибон ҳастанд. Ман ҳоло намехоҳам риск карда ба кӯча бароям ва бо касе рӯбарӯ шавам. Толибон ҳоло хеле зиракона бозӣ доранд. Шумо метавонед мушоҳида кунед, ки чӣ гуна онҳо худро таблиғ карда истодаанд. Онҳо кӯшиш доранд рафтори оромӣ дошта бошанд, то ба ҷаҳониён нишон диҳанд, ки онҳо назар ба солҳои 1990 тағйир ёфтаанд. На танҳо ман, балки ҳамкоронам, ҳомиёни ҳуқуқи зан, кӯдакон ва ҳама фаъолон ва журналистон ҳоло маҷбуранд пинҳон шаванд. Одамоне ки дар кӯча ҳастанд, тоҷирон, моликони дуконҳо, яъне одамони оддӣ ҳастанд. Одамон фикр мекарданд, ки Кобул эҳтимол чанд моҳи дигар ҳам суқут намекунад. Агар мо медонистем, ки ба ин зудӣ суқут мекунад, пешакӣ омода мешудем. Ин ҳолат барои ҳама ғайримунтазир буд, ки толибон шаҳрро ишғол карданд ва раиси ҷумҳур Ашраф Ғанӣ бидуни кадом як огоҳӣ ё муроҷиат ба миллат кишварро тарк намуд. Ҳоло ҳама ӯро танқид мекунанд. Онҳо тасаввур намекунанд, ки пас аз 20 сол ва ин ҳама сармояҳои дар Афғонистон харҷ шуда, пас аз 20 соли ҷаҳду талошҳо боз режими Толибон меояд. Ин боварнокарданист. Боз ҳамон сенарияи қаблӣ. Бисёр таассуфбор аст, ки ҳоло шоҳиди онем, ки ҳамаи он дастовардҳое ки насли нав дар 20 соли охир дошт, ба оқиб баргашт. Disappointing to see all these gains that we made through Барномаро бо гузориши аз Тоҷикистон пай мегирем. Сокинони як маҳалла дар шаҳри Хуҷанд экскаватореро, ки мехост дарахтзори назди хонаҳояшонро барои сохтмони бинои нави баландошона решакан кунад, сангсор карданд. Моликони ширкате, ки инҷо хона сохтанист, мегӯяд, рафтори сокинон ноҷост, чунки онҳо барои сохтмони бинои баландошона дар ин мавзеъ аз мақомот ҳама иҷозатномаҳоро дарёфт кардаанд. Фарзон Муҳаммадӣ аз моҷарои сокинони як маҳаллаи Хуҷанд бо ширкати сохтмонӣ гузориш медиҳад. Гурӯҳе аз сокинони шаҳри Хуҷанд барои сохтмони бино дар назди хонаи истиқоматиашон мамоният карданд. Пас аз зуҳри рӯзи 16 август бошандагони бинои шашуми маҳаллаи 18 шаҳри Хуҷанд ба сӯи булдозери як ширкати сохтмонӣ сангпартоӣ карданд, то ки дарахтзори назди бинояшонро вайрон накунанд ва ҳаққи шаҳрвандиашон поймол нагардад. Абдумаҷид Абдуллоев, сокини кӯҳансоли ин маҳалла, беш аз 40 сол аст, ки дар ин ҷо ба бунёди боғ машғул аст ва санади лозимаро ҳам дорад, вале ӯ аз ногаҳона решакан кардани чанд дарахтонаш хеле нороҳат гашт. Мана ҳама пенсионерро ма анҷа мешинем, так мана бо вайкадаги ҷояш ба куҷо равем мо? Сокинон мегӯянд, баҳси сохтани бино дар ин ҷо аз соли 2013 шурӯъ шудааст. Он вақт дигар бинокорон омаданд, вале дар пайи норозигии сокинон ба сохтмони бинои нави истиқоматӣ даст ба кор нашуданд. Пас аз 8 сол боз дубора ин масъала рӯ задаанд. Ин навбат баҳс бо ширкати Имон Сохтмон ҷараён дорад. Ширкати Имон Сохтмон, ба гуфтаи бошандагони ин маҳал, соли 2021 бо дарёфти иҷозаи ҳукумати шаҳри Хуҷанд тасмим гирифт, ки бинои нӯҳошёна созад. Сокинон мегӯянд, аз назди бинои истиқоматии онҳо дар фосилаи 20 метр бунёд мешавад ва ба андешаи онҳо аз нигоҳи этикаи зист номувофиқ аст. Коммуникатсияҳои асосии ҳамин биное, ки инҷиба расчёт шудагӣ, ҳаминҷиба ино мешинанд: об, қувваи барқ ва қубурҳои охлотпартои барқ. Ин ҳамун ба канализатсияи шумо пайваст мешавад, ба қубурҳои шумо пайваст мешавад, яъне ки як ваи асоситон. Боза танқиси мебарад барои моҳо, барои истиқоматгоҳ як проблеми калон мешавад оянда. Масъулони ширкати сохтмонӣ мегӯянд, ба ҷуз аз ризогии сокинон аз аксари мақомотҳои назоратӣ иҷозаи сохтмонро ба даст овардаанд. Бино дар ҳудуди 700 метри квадратӣ бунёд хоҳад шуд ва он аз ду даромадгоҳ иборат хоҳад буд. Абдуазиз Рауфов, раҳбари ин ширкат, мегӯяд, бо сокинон борҳо ҳамсӯҳбат шуда, барои ободонии атрофу шароити беҳтари сокинон ваъдаҳо додааст, вале сокинон ҷавоби рад додаанд. Сокинон мегӯянд, борҳо ба ҳукумат ва мақомотҳои интизомӣ муроҷиат кардаанд. Аввали ҳамин моҳ нусхаи даъвоҳояшонро ба президенти кишвар ва раиси Маҷлиси Олӣ фиристодаанд ва ҳанӯз интизори посух ҳастанд. Намояндагони мақомоти давлатӣ мегӯянд, сохтмони бино мувофиқ ба меъёри нақшаи генералӣ аст ва монеагии сокинон корро кашол дода истодааст. Замин замини давлат, моликияти давлат. Давлат донад, ким ба зарур донад, барои истифодаи самаранок метиҳад. 10 сол, 20 сол ҳамеша зиндагӣ кардитон, гараж кардитон, огород кардитон, кор фармудитон, ҳамин рӯз нақшаи генералии шаҳр ки ҳамҷо дом иштааст. Ин бори аввал нест, ки сокинони маҳаллаҳои маркази вилояти Суғд ба сохтмони бино дар назди хонаҳояшон эътироз мекунанд. Аввали ҳамин сол низ айни чунин ҳолат дар маҳаллаи 19-уми шаҳри Хуҷанд боис ба бекор кардани қарори шаҳрдорӣ дар мавриди сохтани бинои баландошёна гардида буд. Сокинон иддао доранд, ки дар чанд соли охир дар маҳаллаҳои шаҳр сохтмони биноҳои истиқоматӣ ба ҳам наздику берун аз меъёри хидматрасонии хуб сурат мегирад ва ин ба пайдоиши мушкилоти хидматрасониҳои коммуналӣ боис мегардад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Хуҷанд. Бо сарпарастии Оҷонсии рушди байналмилалии Амрико ва ё USAID дар Тоҷикистон шири чорвои сокинони се деҳа дар вилояти Хатлон ҳамакнун харидор ёфт. Ин сокинони мавзеъ, хусусан занон, аз ин ҳисоб акнун даромади доимӣ доранд. Ҳамкорам Алишер Зарифӣ гузориш медиҳад. Гулнора муддате аз гову шираш дилсард шуда буд, вале ҳоло худро хуштоле медонад, ки аз ин роҳ даромади хонаводаашро ба даст меорад. Вай мегӯяд, албатта ин кори осон нест ва субҳи худ бояд аз хоб хезад, ҳамеша ба фикри нигоҳубини говҳояш бошад. Кори ман саҳарами гова ҷӯшида, озуқаша дода, ҳамин сар мешавад. Ҳамин як ҳамин маша ман худам меҷӯшам. Дар як рӯз 15-20 литр шир медиҳад. Пештар ин шир харидор надошт. Дар деҳа ҳама гов доранд, аммо як лоиҳаи ЮСАЙД дар ноҳияи дурдасти Носири Хусрав, 240 километри ҷануби Душанбе, занонро дар ин ҷо соҳибкор кард. Онҳое ки дар хона гови ширдеҳ доранд, баъди ташхиси бойторӣ, ки говашон солим аст, метавонад ширашро фурӯшанд. Шир дар шароити гарми деҳот зуд вайрон мешавад. Барои ҳамин занон субҳи барвақт говҳоро ҷӯшида канори роҳ чашм ба омадани харидор меистанд. Ширро пас аз ҷамъоварӣ ба нуқоти қабул мебаранд, ки аввал аз санҷиши лабораторӣ гузарад, пас ба бушкаҳои коркард мерезанд. Агар дар таркиби шир об омехта бошад ё равғаннокиаш кам, намехаранд. Таҷҳизотҳои замонавӣ ҳастанд, унҷа нишон медиҳад жирность чанд фоиза, плотность чанд, белок, вода ҳаст нест, ҳамон об ҳаст нест, ҳамон ҳамаша нишон медиҳад. Агар ин талабот ба ҷавоб надиҳад, мо мегӯем, ки ина мо гирифта намедиҳем. Олим Мирзоев, сокини деҳаи Фирӯзаи ноҳияи Носири Хусрав, зиндагиашро дар шароити деҳот, ки ҷои кор нест, ба фурӯхтани шир пеш мебарад. Имконият набуд, ки як ҷода барем биспорем, барое ки хонада ҷамъ мекунем, вай может вай расво мешавад, вайрон мешавад. Илоҷ набуд, ки як ҷо барем спорем. Ҳозир ки имконият аст, ки мебарем якум участкада мебарем меспорем, пулша мегирем, кисада пул мешавад. Шир дар ноҳияи Хуросон коркард шуда ба шаҳри Бохтар бурда мешавад, ба корхонаи коркарди маҳсулоти ширӣ. Маҳсулоти коргоҳҳои ширии вилояти Хатлон дар саросари Тоҷикистон фурӯхта мешавад. Ва бинандагони арҷманд, вақти барномаи Ахбори Озодӣ инҷо ба поён мерасад. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Хабару гузоришҳои дигарро дар сомонаи Радиои Озодӣ cw.ozodi.org метавонед мутолиа кунед. Гузоришҳои видеоӣ дар саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube гузошта шудаанд. Рӯзҳои хуб дошта бошед. Худо нигаҳдоратон.